Мана роҳбари ҳамин ширкат автосервиси Душанбинка Тоҷикистон бошед, миллататон o'zбек мебод, дигар фарқ надорад. Ягон корхона, ягон реклама дошта бошед, фоидаовар бошад ба халқи мо, марҳамат бепул. Вай одаме ки мегӯяд ин пул кор мекунад, вай як ахмоқ, вай бахил, вай бепул бародаро. Мо то охира дидагиҳо ҳазор раҳмат. Ҳамин дидан баъд лайк бахилиги накун, лайк ҳичи пул намебарад. Мо лайк моне дигар ҳамватанон мебинад, хало бисёр мегӯяд лайк зия кунем, пул не, ин ҳамаш гапи бефоида. Лайке ки шумо мондед, видео распространид мешавад навор, бо дигар ҳамватанон мебинад. Инашам нол шудим. Шоли кузифи некин пешинаш дастам. Эксклюзив комплектация. Бародар ховарон, ҳамо салом ҳамватанон. Ман ҳозир як инҷа ҳам таксопарк, автосервис, шиномонтаж, ҳамаи намуди корҳои техникие мекунем бачаи худомо. Агар ҳамин подписчикои мо биён, мана ино ваъда додан, ҳозир худошонам кадр гурехсодиан, ино ҳам ҷиғ мезанем. Ҳамаи худомо ино ваъда додан ки ҳамин подписчикои мо, ҳамин устохонаи мо ва шумо биён, автосервис мегӯем забони русикатӣ, арзон ба ҳамин полностью мошиная русиш ба переобуват мегӯем ва баҳоратона гирифта зимни ва ё зимне гирифта баҳор баш балансировка монда метиҳанд 1000 рубл то 21 радиуса. Ин Москва нархи арзон. Мо адреса менависем, ман хай илои мошинатон бо вайрон нашаваду. Хай ягон масло олушканатон дакор, фильтр олушканатон дакор, бо ягон мелки ва ё мешад барои маляру, барои жестяншик. Мана бетонагар ҳама проблематон ҳал кара метиҳам ба нархи арзон. ҳатман гӯед ки YouTube канали Орзуи Кандиёна омдам гӯед, бо шумо арзон кара, проблеми шумо ҳал кара метиҳам. Инҷа ҳама ҳамватанои худам ва тоҷико кор мекунам. Баъд бо иҳон таксопаркам доштанд. Агар хоҳед мошинаи шумо ба иҷора метиҳанд арзон ба, ина прокат мегӯем, прокат авто арзон ва иҷора метиҳанд. Литсензиядарошам будааст, белитсензияам будааст. Баъд хоҳед агар такси ҳам бо ивази равған, агар шумо равғани худатон масла мегӯед русишва, масли худатон биёред, агар олушкарнаш 300 рубл, фильтр масла олушкара метиҳанд. Агар шумо айон харидон, агар харидорӣ кунед он масла бепул, ивази равған ҳамин ҳаққи хизмат бепул. Ҳамин масла айон мехаред, баъд фильтр катем. Номи сайти ҳон Душанбинка, автосервис Душанбинка. Он Яндекс Маркет ва приложениешон аст. Ҳоли тамоман дароботат караги немегӯям, вақтои наздик ина пурра дароботат мекунанд. Дар омада шумо метавонед запчастҳошон бинед, талла кунед чи дар кор. Баъд агар мошинатон ҳамин Московская област, ҳамин ҷои наздик ба агар акор буред, вайрон шавад, занг занитон, агар эвакуаторам доранд. Эвакуатор ки мошинатон оварда, хай ман ҷои кор буред, вайрон шавад, ина мошинатон эвакуатор ки оварда, ҷои шикастагиша, ҷои акор буромадагиша аниқ кара, қати шумо маслиҳат кара, мошинатона нахаду ба гуфти уресо бо мегӯем, узур ман уресо бисёр вай мекунам, мошинатона ба кор роварда, баъд мана шумо монда розӣ кара меред дӯстои худомо. Ҳозир ман ва приложение шумо гуфтам, автосервис Душанбинка. Ҳамин агар Яндекс биам занед, автосервис Душанбинка, инҷа ба адрес, номери телефон, вақти кор ҳамаш ҳаст. Инҷа ба ҳамин мошинатон ки чӣ кор дошта бошед, комплекс ҳама кора иҳо мекунанд. Мошинатонро таъмир мекунанд, рангу бор мекунанд, Яндекс Ситимобил таксиба подключат мекунанд. Хай бо тоҷик худомо телефон мекунед, як дам мепурсед. Агар ягон илова гапо бошад, шумо мегӯем мефаҳмонанд. Одами худомо ки ҳама вақт шумо дагари чӣ кара метавонед осон. Яко қимат бид арзон кунед, давай мегӯем кортона ҳал карам мегиранд. Ман ҳозир дарни устохона дар омдем. Инҷа ма ҳама ба ишон нишон метиҳам шароиташона. Мана инҷа ба малярни краска мекунам мошина, баъд инҷа мошинаи таъмин кара. Инҷа бо устоҳои шиномонтажнико ҳастанд, ман ҳамаша шумо нишон метиҳам. Мана ҳозир усто кора сар карам. Хай гуфтанд ки ним соат ба кора ҳал кара метавонем, аку мешинем пойда маҷбур. Задно видеообзор кара нишон метавонем. Мана ҳозир балони летни моя, баҳороне, зимни кара метавонем, барф ба тайёр шудем, хундукои Москва тайёр шудем. Мана
این استومو از سمرقند همه هموطنو اینجا واسانم توجیکا کار میکنن. من از این شینامونتاژ میکنم بالونمو. بالون زمستونه میمونیم. Она устой забардаст, балансировка корисудиан. Чанд что наш да кори мо ин вай радос? Ну, кам ин балансировка нол шу гездар. Нол, а? Шосос милими? Ай. Ашу. Ин балон ганда ми немихар бегим мо ин. Ше. Мишадни? То Тоҷикистон мерадни? Данлов. Вақтимда севор. Устолези мане нагирифтор устудия ин немедусто. Як бачи хушрӯю ниегунга. Насос бо кор балансировка кор машина монда метиям ба натарсида яху барф ма хайкарам мегирам. Ҳамаш манем бачаи худам. Вайсан ҷанака? Шояд мекна. Инашам нол шудми? Ин внутренний беруни дарунашам як тарафшам мекунӣ? Не, внутрен карам. Ҳаддушам нол шудни? Не, оле. Неми дила тиҷин накуним моле. Ҳам тормузам нақапа шинохта гирдон ҳам устой мана. Подписчико қабда мезанид донсон чокаритон гуфта. Озина балони баҳоронда летния гирифта резинки летния зимния мемонад. Ин ҳамаш техникатон хориҷи ам, савримӣ уже ҳамин замонави ҳамаш савримени. Ин устомои ҳам нагин расо шармгин будиам. Шумо зан гирифтагими? Мана как раз Подписчикотун ягонча шарт. ягонта. Мана как раз усто пулкоркун будиам. Шумо Айсфара? Самарқанд. Агиҷош? Наздикои Регистонми? Регистон мо ҷои дӯстдоштаи мо Регистон. Музеи Амир Теймур. Мана ино равған иваз карисидан, ивази равған. Ман ино ин шогирди устои калон, ин шогирд фақат ҳамин защитникоша кушода меистам. Ман бо шумо гуфта гузаштам ку ин пеш. Ҳамин маслаи худатон биёред агар 300 рубл ҳаққи хизмат. Агар маслаи аҳмиён харитон, равғана, нархашон бо магазиноба нигоҳ кара арзон. Бепул иваз кара метиям. Мана ин ваёшон техника ҳамаш замонавӣ. Ман ҳамаш бачаи худомо усто тоҷико. Айрабакоша ҷошмон. Айрбака монитон. Мана инҷа маляр мошинаи тайёр кардам барои краска. Полни мошинатона рангу бор кара. Ҳам машин худи оригинал бин кара метиён. Айрбакоша вастанид кара. Инҷа малярам ҳастам. Ёли кузифи некин пешинаш дастам. Эксклюзив. 18. Эксклюзив комплектация. Мен усто тайёр кардам барои рангу бор. Камера профессиональный барои краска. Мана ин мошина омад. Мана инҷа усто электрик. Ино полни корои электрикия мекунанд. Бо гуфтанд ки GPS устанид мекардам, мошинатон гиҷоба дида метавонед, телефон ба приложениинда. Баъд даже удалённо мошина истифода мешудан, кушта мешавад.
полная GPS установка ҳам кара медодиён. Сигнализация установка, ҳамаша камера установка задна вида гуфтан бу. Парктроник, ҳамаи ҳамин намуди кори электрики ҳамаша кара метиён. Устои забардаст ба гуфти тоҷикӣ. Уже ба даст краска ин корем устои худомон. Пешаш капот крыло краска шудагӣ, ба ҳамишам шудагӣ восо электрик коршо букна. Сифат зур буд аст кор. Ман даже ин маълум не намеч хушро шудагӣ. Инам камера истодагӣ, ҳамсои мо худаш 25 сол сервисиша, камера худаш варда мо краска мекунад. Кори мо дидагӣ уже бачаҳо профессионал мисалан дар Самарқанд. Худи худаш. Ин даже ремена васанид кардани ё, на? Ремен ба завари ва шудум ягон. Бадиавари. Полный парте дошт, ина кор кардагӣ буд. Партеч полный камда, полный чихори нав духта. Васанид кард. Подушкош ҳамаш кор мекунад как заводской. Даже подушкой васанид кардгамаша. Мана инҷа қисмои эҳтиётӣ, инҷа фильтру, ремену, равғану ҳама маш ҳаст. Бо инҷа кароко бисёр қисмои эҳтиётӣ ҳаст бачаҳо, нархашон ҳам арзон. Барои ҳамон шумо онда ҳамиҷа мошинатонро таъмир кунед, ҳам ҳамватана дастгирӣ мекунед, ҳам иҳон шуморо дастгирӣ мекунад. Арзон ба хизмати шумо мекунанд. Мана қисмои ин фильтр а? Фильтр ин ҳама бачаҳои худом. Мана роҳбари ҳамин ширкат автосервиси Душанбинка. Ман ҳозир айно мепурсем, ин нукта ҳозир ман бо гуфта гузаштагӣ будам, вақте ки мо ҳамин YouTube канала нав ташкил карда будем, вақте ҳамин обзир карда буд коним будам, иҳон дастгирӣ карда будам. Я сар бо як дига бача проблемаша партофтаги будан, распространит кунтуфта. Мана бародароми номашон чеҳрон, ҳозир аз худашон мепурсем, ҳамин шароити ҳамин автосервис нарху навое ки ман шумо ба гуфтам, мана бо тасдиқ карда мегузарам. Ин автосервис мана бо установка GPS, малярни, рангуборкунии машина, подключение барои таксикунӣ, ин Яндекс ба, Ситимобил ба. Баъд метавонед машина иҷора гиред, ин прокати машин. Машинаҳо ин Kia Rio, Hyundai, Шкода, Octavia, Шкода Polo, ҳамин маркаҳои машина, Volkswagen. Барои таксиҳо ин қулайде, ҳам бензина кам харҷ, кам бензин харҷ мешавад. Баъд машинаҳои нав. Баъд бо мана ино ваъда карданд ки ҳамин подписчикои мо YouTube канал, ҳамин ҳамватаномо тоҷико, мана хай ӯзбеко мо ба ҳастанд. Ҳамин автосервис ба битон агар ино ҳамин ваи арзон ба шумо ваитон ҳал карда метавонам мушкилатон. Мана худатон гуфта гузаред ва подписчикова. Салом барои подписчикои Давронҷон. Мо Давронҷони бисёр уже хеле шуда мешиносем. Даже чем худатона YouTube бисёртар мебинем. Уже популярна шудагӣ барои халқи Тоҷикистон мисол бисёр одам ёрдам мекунанд. Албатта мисол ҳама вақт мо фаҳм мекунем ки ҳамин одамҳо ҳастанд ҳавати мо бисёр масъалаҳое ки мисол проблеме ки мисол халқ мо дорад шумо мисол ҳама ёрдам мекунед. Ин бисёр ёрдами калон ки мисол одамҳо мешунаванд мебинанд. Ин ҳозира замон ба даркор аст ки ҳар ки мисол баъзе одамҳо мисол мондагӣ намедонад чӣ кор кунад. Як мисол восе як WhatsApp меонад, телефон мекунад, як сер мебинад ки уже ҳамин проблем берун мебурад ва ҳамин проблем ҳал мешавад. Ин бисёр хуб аст. Барои мо ҳам хуб аст, барои ки мо реклама мекунем кори худамона. Мо худам кора ҳамин такси кардем. Мисол чихар ҳамин такси ҳам кор такси оддӣ, таксисти оддӣ саршавӣ кор кунад. Мисол ҳамин такси чихар проблема пайдо мешавад. Мисол проблема мисол подключение мисол қимат мисол кидатам мекунам хел. Баъд худам гуфтем биё ташкил кунем барои худам мисол ҳамин такси подключение. Баъд гуфтем ха уже мошин гирифтем. Мошин аренда мегирифтем. Баъд гуфтем биё машина худам харем. Чӣ кор аренда додам? ҳам мошин харидем. Вақте мошина гирифтем, то мошина ремонт каранда кор. Як ҷо мебарӣ, як ҷо мебарӣ мисол арзону сифаташ паст, як ҷо мебарӣ қимат. Гуфтем хай барои худомо, ҳам халқи худомо автосервис ташкил кунем. И ҳамин сар асосан мисол 90% ҳамин халқи худом мебиёд. Ҳамин тоҷико худомо 90% ҳамин ваётон ҳама тоҷико, халқи худомо. Ҳам ҳастанд, урусиём ҳастанд. Як се парки калон, в общем як 100 та машин дорам ва ман мебиём обслуживание мекунам дар мо. So парком мисол Kia Optima дорам. Ва мо то ҳамкорӣ мекунем, мисол машиношонам аренда метем, мисол машина ремонт мекунем. Инҷа ҳам мисол ҳамшарои худам бисёр, мисол дига кор мекунанд, мисол такси кор намекунанд. Хай мисол машин харидагӣ мехоҳанд ки аренда супоранд. Машина варда дар мо мемонад, машина варда аренда. Шумо под ин управление мегӯед, управление мегиред. Просто мо ҳамона чӣ мекунем?
одам мефта метем. ها одаме ки мошин кофсоз одами мошиндори ҳамватанамо ҳар душуна вай мекунед последний ҳар душуна шинос мекунед барои мо худам мисол мошини бисёр надорем барои мисол аренда лекин одам ҳастан ки мошин харидагӣ дода наметавонанд мисол бача ҳастан ки мошин мекунанд лекин ёфта наметавонанд мо зам мезанам мо мегӯем ҳам биёин мошини фалончи ина номери телефонаш ина қати вохӯред гап занем марҳамат Первый взнос, залогу вай первый взнос нест бача мебиём мисол пул надорам мисол омадагӣ чӣ хел хай омадагӣ мисол қати мекунам правильно бисёр правильно мисол мо ҳаракат мекунем максимал ёрдам кунем што мисол мефаҳмам ки инам ҳамшари худамо ёрдам кунем инами кор кунад мисол пулша меда инам хел хай конечно ҳар кор вайш ҳаст паси баландиш роҳаш ҳаст гӯйдам роҳаш ҳаст мисол то адаста мебиёд ёрдам мекунем инами мисол ин ёрдам мисол любой бизнесам ин ёрдам не туғри ҳамин гапатона буридам мебахшед ман Саидмурод Давлатов тренингошона бисёр гӯш мекунам ҳамин бисёр халқам гӯд иҳон пул кор мекунад ин ба хеле гапашта одами успешнем одаме ки кораш пеш мемерад ҳамин пешравии ҳамватаномо дида ман хурсанд мешавам де ҳамин тоҷик ресторан шуд ман хурсанд тоҷик шудааст як чашида дидам мерим мугум ҳамин шунавам ки як тоҷик ҷояк шудааст самбусаш зӯр будааст Москва мо рафта чашида мо хурсанд мешавем пешравии мо пеш ман миллатҳои Армену Озарбойҷон дидам гуфтам иҳон чӣ хел карги мо тоҷико кори сиёба ҳозир худо ба шукр мана шумо автосервис хай ман худо ба шукр манам соҳибкор мағозам ҳаст бо дигар бачаҳои мо соҳибкорҳо бисёр аз тоҷико ҳамин пешравии кори тоҷико дидам ман хурсанд мешавам одаме ки ҳаст ҳозир мугӯяд бо гапатона буридам ва ҳозир фурсати шумо ҳам мешавад ҳамин ҳозир ҳамина дида иҳон пул кор мекунад қанда занед пула кор кара бизнеса пеш бибурда шумо як ҳамин ҳамватаномо биёд ҷои корам масалан мебиёд автосервиси шумо ба пуле ки кор мекунад як моҳ фарзандаш барои мактаб чиз мехарад барои хӯрокаш хонаш зиндагиша баъд вай бачаҳош инҷа мебиёд бо пешравиш нағз мешавад мактабо медарод ин уже як ёрдам де ман ҳамин як урус рус гӯем миллати уруски гап задем ки даврон мегӯяд вот ты в Москву приехал что твоя мечта орзуи ман ҳамин ягон корхона ҳамин шумо боед мисол калона созам ки 30-40 нафар ҳамин ҳамватанамо ҷои кордор шавад барое ки ҳам дасти Армания мерид кор мекунед пулатона фирем мекунад бо хай сахт мерасам мо худомо ки гавзани мо осон ман ҳозир инҷа мо чанд қа одамо за кадрам аям мо худомо ки гавзани мо осон дам коргаратонам ако интикунам ако ина кунем шумо мефаҳмонед ҳамин инои гапшуно ман бо вай кара фаҳмондам ки мисол ино ҳозир ҳаяҷон тез гавза задиян ношад ин гавздан ҳеч не кам меравад правилно ҳамин ҳамаи ҳамватаномо зӯр шаванд корашон пеш баравад ҳаракат кара ҳамватаномо ҷои кор тиянд ин нааст чунки мана шумо моя виҷдонамо ҳаст моя падару модарамо тарбия карда ки фиреб накун ҳаққи каса нагир агар ҳамин тарбиямо ҳамхел мешуд корамо пеш намерафт бо боломонди худой корамо пеш мемерад шумо ҳамин ҳозир ино гуфта гузаштанд мана бачаҳо омада агар шумо ҳамин устохонаи ино ба ҳамин шиномонтажшон баллони мошина олош кунед якумаш арзон дуюмаш ба сифат сеюмаш иҳо пуле ки кор мекунанд ман бо мегӯям ино оли мо шинос набудем мои дастгирӣ каранд мо ино ки толи шинос набудем ки мои дастгирӣ карагӣ баъд худашон занг задан ман пурсидагӣ будам ки ҳамхи мо шинос шудем агар рости гап ҳозир зиндаан акнун мо иҳо надидем мо фақат переписываться мекардем тамом ватсап ягон вай ба гурӯҳи однокласснику ютюба баъд ман ҳозир хизмати худам меом ба ғалтид мана мошинама баллонашо олуш карда додам бачаҳо пуле ки шумо мебинед иҳома сарф мекунед иҳом бо кори хайр бо кори худашона пеш мебаранд худо хоҳад то имсол намудам бо ин вайшон калон шавад ҷои корашон 3-4 ҷои шиномонтаж не 10 шавад фақат мо хурсанд мешем пешравии ҳамин ҳамватаномо ба тоҷико ба бо ягон сухан гӯед мисол масъалаи усто албатта устои мо ҳамин халқ худамо мисол аз тоҷикистон ёки аз Самарқанд мо ҳаракат кардем мисол профессионал кор бигирем ин ки ҳама мисол усто профессионал не мисол электрик омадагӣ аз тоҷикистон мо худам хонондем чун як курси бай гузашт баъзеша мегузарад сертификатош аст ва онҷо ҳозирам хонсоз опыташа бай карида квалификатсияша бардошта тоҷикистон кор кард дига инҷа кор кард салони дига мошинои нав ҳозир замон талабот шамад баландтар талабот ино ҳозир бо электрик ҳам кор мекунад ҳам мехонад саҳар мерад асоси та тоси 12 мехонад электрик баъд мебиёд ҳам кор мекунад барое ки электрик асоси проблем инами гирд мо 2 ҳафта сервис аст дорам электрик наз надорам барое ки шумо мебиёд
мақсад ки мо худеш якас надем шумо метавонед ки урусия кор бигирем ва ойлик мегирад ӯ чи ойлик чи мегирад коши калам мегирад мо ки ин халқро мебирем ёд метем кор мекунад ҳам фоидаи мо ҳам фоидаи худаш бирга ҳамшари худ ин ягон мисол бегона нест инҷа коргаро мугаро ҳама халқи худ ҳама то ҳамватанон ин якдигари ҳамвақт шумо ҳаракат мекунед барои дастгирӣ кардам то рост ин давлати бегуно дастгирӣ кунем навзда хай то охира дидагиҳо ҳазор раҳмат ҳамин дидан баъд лайк бахалиги накун лайк ҳичи пул намебарад мо лайк моне дигар ҳамватанон мебинад хало бисёр мегӯяд лайк зия кунем пул не ин ҳамаш гапи бефоида лайке ки шумо мондед видео распространид мешавад навор бо дигар ҳамватанон мебинад мумкин шумо ба не ҷӯратон ба фоидааш мерасад ин лайкатона ки мебинад мошин дар кор таксикаранӣ чем омада грузчик шуда борбардор шуда омада такси кунад беҳтар наме музди меҳнаташ нақстар чем ай коро вақти корашам хай кай дилаш бинад рафта истироҳат мекунад барои ҳамун лайк моинтон распространид кунтон хай ҳама вақт канали мои тамошо кунтон ман бо мегӯям агар шумо ҳамин тоҷикистон бошед миллататон o'zбек бо дигар фарқ надорад ягон корхона ягон реклама дошта бошед фоидаовар бошад ба халқи мо марҳамат бепул вай одаме ки мегӯяд ин пул кор мекунад вай як ахмоқ вай бахил вай бепул бародаро мо дам дили мо ки ҳамин фақат ҳар як фарзанди тоҷик ҳар як фарзанди тоҷикистон навобаста а миллаташ o'zбекам бародари мо тоҷикам ҳамаш бародари мо ки ҳамин тоҷикистон мо таваллуд шуд шаҳрванди тоҷикистон ҳамаш бародар барои мо ҳаракат мекунем ҳамин кори шумо пеш равад мо хурсанд ҳамин канали мо бисёр подписчик шавитон оянда ба ҳамин хел муҳтоҷоба ҳаракат карда ёрдам мекунем ҳамо раҳмат ин сёмка карагӣ